осим орифпур муаллими забони тоҷикӣ ҳастам. боз як суҳбати аз дил ба дил ва ё аз ақл ба ақлро ба шумо муборак мегӯям. умедвор ҳастам ки интизори ин дидор будед. дарси гузашта мо дар бораи фонемаи ҳ, ғ ва х суҳбат карда будем ва вожаҳои зеринро барои такрор супорида будем. хар, пахта, нарх, ғӯра, оғил, боғ, ҳезум, даҳлез ва моҳ. имрӯз мо бо ҳамсадоҳои «э» ва «е» ошно мешавем. фонемаи «э» ҳамсадои ҳалқии шавшувдори беҷаранги ғайридимоғист. дар тавлиди ин ҳамсадо дар натиҷаи ба якдигар расидани девораҳои ҳалқ монеъ ҳосил мешавад. ҳавои аз шуш бароянда ба монеъаи ҳалқ бархӯрда шавшуви ба ҳамсадои «э» хосро ҳосил мекунад. забон ба туфайли ба қафо кашида шудани бехаш ба ақиб майл мекунад. лабҳо амалеро иҷро намекунанд. роҳи ҳаво ба сӯи димоғ баста мешавад. дар тавлиди «э» расиш бисёр суст ва зуд сурат мегирад. дар забони адабии ҳозираи тоҷикӣ ҳамсадои «э» дар мобайн ва охири калима меояд. масалан калимаи раъд. дар хурдсолӣ кӣ бо баробари аз осмон шунидани садои баланди воҳимаангез ба оғӯши падар ва ё модар нашитофтааст? ин ҳамон садои раъд аст ки аз паяш равшании боз ҳам даҳшатборро гирифта меояд. ин ду ҳодисаро дар якҷоягӣ раъду барқ мегӯянд. хуб дар ёд дорам ки бар асари раъду барқ ва борони пуршиддат ҳамеша қувваи барқро хомӯш карда даҳшати онро дучанд менамуданд ва мо маҷбур мешудем ки шамъ афрӯзем. калимаи навбатии мо шамъ аст. шамъ воситаи аввалин ва дастраси равшанинамоии хонаҳо дар шабҳои бебарқӣ аст. дар равшании асроромези он ҳар гуна бозиҳо гузарониданро хеле дӯст медоштем. театри сояҳо аз беҳтарин бозиҳои бачагӣ буд ки барои ин ба шамъу шамъдон арҷ мегузоштем. ҳангоми талаффузи ҳамсадои «е» қисми мобайни забон ба атрофи қисми гумбади коми сахт бардошта шуда роҳи ҳаво сӯи ковокии бинӣ баста мешавад. садопардаҳо ба тарзи мураттаб дар ҳаракат мебошанд. ҳамсадои «е» дар ҳамаи ҳолатҳо хусусияти фонетикии худро нигаҳ медорад, вале дар аввали калима он дар шакли ҳамин ҳарф камистеъмол аст. дар ин ҳолат «е» дар таркиби фонемаҳои дигар меояд ки мо дар ин бора дар вохӯриҳои навбатӣ муфассалтар суҳбат мекунем. барои мисол вожаи ёқут санги қиматбаҳои кони ки бо рангҳои сурх, зард, кабуд ва сафедвон мехӯрад ва дар оташ нобуд намешавад. ёқути сурх навъи сурхранг ва шаффоф буда баъд аз алмос беҳтарин санги қиматбаҳо ҳисоб мешавад ва дар заргарӣ мавриди истифода қарор мегирад. калимаи дигар сайр. ба андешаи банда сайру сайёҳат машғулияти дӯстдоштаи ҳар як шахс аст. сайр дар лаби ҷӯйбори боғи бобоӣ писандидатарин шуғли ман ва оилаи ман мебошад. умуман чун тоҷикистон кишвари сайёҳӣ маҳсуб мешавад, маконҳои сайру сайёҳат дар ин ҷо кам нест. хоса дар ноҳияҳои кӯҳӣ ҳар як талу теппаи он боби тамошост. вожаи дигарро бароятон мегӯем. най. он асбоби мусиқии нафасӣ ки садои маҳзуну гӯшнавоз дорад. онро асбоби чӯпонӣ низ мегӯянд, зеро най дар танҳоӣ ҳамрозу ҳамнафаси шахс мебошад. аз ин рӯ чӯпонҳо яъне даҳмардаҳо маҳз ин намуди асбобро бо худ мегиранд.
дӯстони азиз, ҳоло ба фарҷоми дарси навбатӣ расидем. Воҷаҳое ки бояд дар хотир нигаҳ доред инҳоянд: раъд, шамъ, ёқут, сайр ва най. бо шумо будам ман Осим Орифпур. То дарси навбатӣ, худоҳофиз.